Шабинони азиз, бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам мағозаи Латафа омадем. Иҷода ҳама намуди духиҳои оригинал меёбен бо нархҳои дастрас. Марамат, ҳозир наборо бисёр хоҳишид, ки набор нишон диҳен. Марамат, барои тӯҳфа анамхе наборои фасон доранд. Ҳама медонад, ки ёра то 500 сомонам дар дигар ҷо мефурӯшанд, лекин дар Латафа чанд пула? 300 сомонай. Марамат, ина каседа барои тӯҳфа дар кор боша, ҳамқа хушрӯанд. Ира бинен, чӣ хушрӯ, тоза, оригинал. Ина ин намуд арзонтаракаши чанд пула? И 200 сомон. Ина ин запахшам ҳастай, тоза бори Дубаяй. Бисёриё барои оптовый аз ино мегиранд бор, барои савдо. Марамат, биёен, оптовый шам ҳастай. Ози ман нархи донаша гуфтестам, оптовый ам доранд. Ҳама намуди духиёра бо нархи дастрас метавонед аз Латафа пайдо кунед. Ана ин намуд ҳаст, ино бо гулош ва яна парфюмерный ян. Ин намудаш гулушне, ана ин намудаш. Ин нарх чандай набор? 200 сомон. Ира бинен, чӣ хушрӯванд, духтаро. Марамат, бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, байни ҳаштуму нуҳум дарвоза мешава, ряди магазинои шишагӣ. Мана магазини Латафа навистагиай. Биёен, духтаро, тамоми намуди духиёи Дубая бо нархи дастрас аз анами нуқтаи савдо шумо метавонед пайдо кунед. Чӣ хеле гуфтум, инҷа ҳам донаяй, ҳам оптовый.